Салому алейкум, бародаро, хушомтон ба канали ман марҳамат яхтӣ лайк занитон, илтимос подписатсия фаромӯш накунтон. Бародаро, ҳамин аҳкомати ҳизимашон будааст. Ҳизими фурӯшӣ банд. Бандаш калон калон. Бародаро, ин дар Навгилем ана бандаш 8 сомон арзон мешавад бародаро. Шохӯша бинедон, шохӯш шурӯ. Ана мана агар харидори аниқ боштон бародаро, занг занитон мана 918 97 89 16 ин телефони соҳиби ҳизим. Агар касоне ки ҳизими зардолуму дарахташа мехаранд, дарахташамай, калонашамай, майдашамай, среднишамай бародаро, ин пулотонро ёфта метиҳанд. Хелаш ки дар Гулистон. Ин шох дар Навгилем, мисол дарахтҳо ҳамаш дар Гулистон бародаро. Харидори аниқ боштон занг занитон ҳамин номерро ёфта метиҳанд. Бо мисол маълумоти пурра ҳамин номер гирифта метавонтон. ана агар ягон хел реклама доритон бародаро, ягон чизе реклама мекардагӣ, мисол хонами, заминми, машинми, фарқаш чизее ки бошад, номери ман экрана боли экрана даҳай 988 47 00 28. ватсапашам ай бародаро. Занг мезанем, маслиҳат мекунем. Албатта агар ҳезимхар бошад, албатта занг занитон. Манамин агар хоҳитон мисол ракироша титон ме ҳамин хонашон боркар дастафка мекунам. Мисол ракирои подерми, ракирои мошинами ягон хел бошад, ракироша худотон метитон харидор, ин одам боркаро худшон гусел мекунанд. бародаро, хоҳиши зиёд подписатсия кунитон, подписатсия барои он ки ҳамин дар исфара чизе мефурӯхтагӣ мешавад одамо, ман ба муроҷиат мекунам, ман ютуб мепартам барои он ки мебинитон бародаро. ҳамба аз шумо ҳеҷ чӣ намебаравад. ҳамтамин канали ман ба дароитон подписатсия сурхаки подписатсия зекунтон шуд бародаро. ми ҳар рӯз хабарҳои хуша албатта аммо мебинитон. ҳамоқа дастгирӣ мекунтон бародаро. Барои дастгириётон якҷаҳон ташаккур. Барои ҳамоқа бовар карда, мисол тамошо кардастон бовар карда, лайк мондастон бовар карда, подписатсия кардастон, барои ҳамааш якҷаҳон ташаккур. моям аз дасти мо чизе биёд, моям хизматанда. худотон эҳтиёт кунтон. барои дастгирӣ якбори дига якҷаҳон ташаккур бародарҷоно, миннатдор. фақат лайка подписатсия фаромӯш накунтон шуд бародаро. раҳмат. худо нигаҳбон бародаро.